салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, хеле буд боз ки ман анамихе королевский балх шумо дар видео кадаги набудам. Королевский бархат ина марҳамат боз ҳам рангои хушрӯ омадагӣ ҳаст. Мехоҳам шумо дар як набор карда нишон диҳам. И якумсор дубайский ошай марҳамат 600 сомон фасонои хушрӯи якумсорчай. И якумсорти хитоӣ дора, якумсорти дубай дора. Ана инам до якумсорти дубай хичан. Хеле менависам барои качестваш ҷавоб метиҳем. Анам хеле качестваш фасон. Марҳамат и ранг нав омадаги ай берангтараш буд. Ҳозир бошад бори навда ана ми ранг омадай. Баъд ана ин ранг ҳастай. И балот вибаринайда да видео камакак зарча омадистай, вале зарча нестай, сабзчаяй. Инчунин ана ин ранг ҳаст, кола. И ранга кола меган. Ранги хушрӯвай. Мана. Дидин? Ана ин сирхи анури. Ани ануриро нағз харидорӣ мекунанд. Тамом шуда буд, боз ҳам омадай. Марҳамат. И королевский балхои падпастушай. Мана. Вариантои акл баҳорию тобистонада. Баъд сери ранг ҳаст. Мана. Бинед чӣ қадр хушрӯвай. Тоза якумсортош. Сабзи закия омадагиай. Духтарако, касе ки сабз гирифтанӣ ҳастед, марҳамат метавонед дархост кунед. Сабзи закия ҳаст. Фиолетовый тёмный ҳаст. Мепурсанд духтаро, марҳамат фиолетовый тёмный. Чӣ хеле ки торик. Ба фикрам ки шумо да хушрӯ наомадестай. Мана. Ана ҳаст ана ин ранг. И рангам бисёр мепурсиданд. И малиновый ранги баланд. Бисёр мепурсиданд. Тамом шуда буд, ина бори навда омадай. Иҷода сафедча омадестай, неким рангаш аз наздик беҳад хушрӯвай. Ана ин ранг. Чӣ гумира коричневича. Ана михе ранги коричневича. Мана. Бисёр ранги хушрӯвай. Ҳаст аз ана ин сабз. И бо дигар хел сабзай. Ана як сабзи закия буд, ияй диден. Инаш бошад дигар хел сабз. Ана фиолетовый ки ман нишон додам саршавии видеода вай дигар хел буд. Ана инаш бошад берангтараш. Ҳаст инчунин ана ин намуд сабз. Ва охироне ки мебинед ана михел фиолетовый. Дар иҷа диден чанд намуд фиолетовый монанд ҳаст. Ана фиолетовый тёмный ҳаст. Яктаи дига боша фиолетовый пастарак. хулоса тамошобинони азиз, кадомиш ки дар кор шид нависен. Мо доставка дорем. Бисёр рангои хушрӯ омадагиай. Дер накунен. Доставка ҳаст. Мана.